Ина, бародаро, марҳамат, ВАЗ 2106 будааст. Солаш 88 будааст. Мотораш чанд ина, ака? Мотораш чанд? 11. Ина, бародарҷон, ман якте лайка мезанем, видео поделиться мекунем. Чихе мошина дар бошад, аз мошин бозори шаҳри Хуҷанд дар комментар нависед. Мо омода съёмка карда партисан мегирем, бародаро. Рафтем. Балону лисшош, марҳамат. Инаи ҳолати салонаш будааст. Коробкаош механика. Чисто диван ёш, сиденье ина. Инаи ҳолати қафош. Кӯк Жигули мега, бародар, ина. Мошинча тоза, як кузовош тоза. Брат, документош чихена? Нест асан? Утилизация нест асан? Утилизация нест? Техосмотр, утилизация надора, бародаро. Нархаш 27 ҳазор сомон гуфтасиян, мошин боз савдо мешавад. Хелдоро бошад, марҳамат, номерошро мебинем, занг зада мошина савдо кара бигирем. Номеро чанд? Ҳаст мемҷо? Ина, бародаро, номерошон 92 924 04 00. Марҳамат, бародаро, хелдоро бошад, занг бизанем. Мошинча кузоваш ягон кор надорад, тоза як. Ина.